ассалому алайкум дӯстони азиз, хуб ҳастен? илоҳим ҳамеша хуб бошен. хушомадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 14 январи соли 2022 1000 рубл 150 сомонӣ, $100 1130 сомонӣ. дар ин музанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо дӯстони азиз ҳамагӣ аз 25 000 сомонӣ сар мешаванд. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатся кунед. ҳамин видеоро даимотон поделитса кунед ва вообще беҳтарин мешавад дӯстони азиз. ҳавлӣ, замин, квартира ҳамаш ҳастак. ҳатман то охира тамошо кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар курай. бисёри бад гап намезанем, рафте. дӯстони азиз, имрӯз мехоҳем ба шумо як корхонаеро тавсия диҳем ки фармоиши панҷараҳоро бо нархи арзон дар шаҳри Душанбе қабул мекунанд. панҷараҳо, бисеткаҳо, кат ва ғайра чӣ хеле ки маъқулаетон ҳам падзаказ қабул мекунанд, ҳам тайёршам ҳастанд бо нархи дастрас, бо нархи арзон. дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз ҷойгир ҳастанд, дар бозори Ҷалҷам. рақамошон дар рӯи экран 888 22 58 89. имо WhatsApp доранд ва Instagram-ам доранд. номи Instagram-шон арзон tjk нуқта 2021. ҳамаи маълумот дар рӯи экранаи дӯстони азиз. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. фармоиши панҷараҳо дар шаҳри Душанбе бо нархи арзон канали Dom TJ тавсия медиҳад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад, канализатсия обсвет дорад, ба роҳи калона наздик мебошад, документам дорад. ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. нархаш 205 000 сомонӣ. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чорсус, маҳаллаи Шоҳрух. 6 сотиқ замин, ҳуҷҷатош ҳаст дӯстони азиз. қарор, геймплан тайёрай, метонен аллакай хона кунен. нархаш ҳамагӣ 25 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. замин поёндай, хонаҳо болодай дӯстони азиз. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед. фикр мекунам нархаш беҳтаринай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҳамин Куруксойда ҷойгир аст. дар масоҳати 8 сотиқ замин, ду дар хонаи 5 ба 3 дорад, калидор, баня. срочна фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 70 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. имо WhatsApp ҳаст. ва тамошобинони гиромӣ, ҳатман лайкро фаромӯш накунед ва дар каналмон обуна шавед. ҳамин видеоро агар дар имотон поделитса кунед ва вообще беҳтарин мешавад дӯстони азиз. и барои мо ҳамчун як мотиватсия, то ки видеонаворҳомона боз хубтару беҳтар кунем. раҳмати калом. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Зарнисор, 5 сотиқ замин мебошад дӯстони азиз. ду дар хонаи Времанка дорад, боз 5 дар хонаи дигар. фундаментош рехтагиай, ба ҳама шароитошай, свет, об доимиай, боғчаи зери ҳавлӣ дора, мактаб ва масҷид дар наздикише ва фундаменти хонаҳо падвалаш хати тайёрай. нархи хона ҳамагӣ 25 000 дӯстони азиз, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. бо савдоям мешавад. аз номи канали Dom TJ гап занед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Бурбат, доми 100 мебошад. аз 30 мол ҳамагӣ як остановка поён.
ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. худи дом 4 ошхонага мебошад. чихеле ки мебинед таъмири хуб дорад. нархаш бошад 360 000 сомонӣ. ба доллар агар ҳисоб кунем 32 000 доллар. ҳар ду ҳуҷраҳо аз қисми пеши дом ҷойгир шудаанд. панелни дом мебошад. дар назди хона мактаб, ду табохчаи бачагона ҳаст ва ҳамин нақда дӯстони азиз дохил мешавад кондитсионер, оби гармкунаки 80 литра яъне термекс, кухни гарнитур. дигар нархаш паст намешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. нархаш 360 000 сомонӣ. дӯстони азиз, адреси хонаро кадоме нафаҳмад, ҳамин территорияи саховат мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Хайём, наздикии мактаби 37. 5 сотиқ замин, фундаменти 4 дар хона рехтагӣ, времянкош, ванна, туалет, аловхона, кухни тайёрай. нархаш бошад 160 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои 900 900 998 ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, хонаи ҳама чизош ҳаст, документош яъне ҳаст, свет дорад. даруни ҳавлида обуш то пеши мактаба омадагиай. даруни ҳавлида свет ҳаст. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, пештара номаш Сарбанд, кӯчаи Борбад 2В. 3 хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. дар наздикии хона роҳи калон ва мактаб ҳаст. масъалаи ҳуҷҷатош 100%ай. дар бинои советӣ ҷойгир аст. хона бе ремонт мебошад. дом худаш 4 этажа. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ватсап доранд. ва дӯстони азиз, ҳозир дар рӯи экран суратҳои мактаб мебурояд. ҳамин мактаб дар назди хона ҳаст. раҳи калонам дар назди хона ҳаст. ҳозир суратшам мебурояд. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занем. ина марҳамат, сурати роҳи калон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Пахтакор, ноҳияи Сино, 9 кӯчааш мебошад. хона 124. баъди военни гарадок дӯстони азиз, коридоруш калонай, 6 сотиқ замин, 4 дар хона бо мансард дорад. мансардаш 5 хонаҳай. бо пушти ҳавлида 3 хонаи дигар мебошад. барои ҳамин ман махсус навистам 4 + 1 + 3 дар хона. залуш калонай, нархаш 60 000 доллар мебошад. харидори аниқ бошад, боз арзон ҳам мешавад. ванна, кухни, дарун нуждай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳия Рӯдакӣ, шаҳраки Сомониён, тарафи Шурбулоғ. айрайон тақрибан 6 километр дуртарак мебошад. 6 сотиқ замин аст. ва дӯстони азиз, чихеле ки мебинед дар инҷо ду бино. дар якумаш 4 дар хона ҳаст, ремонт надорад. дар дигариш 3 дар хона тайёраи ремонт доранд. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. нархи хона бошад 270 000 сомонӣ. бо ягон сум арзонтар мешавад, мегӯяд соҳиби хона. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, ҷамоати деҳотии Турдиев. хонаи фурӯшӣ иборат аз 4 сотиқ замин, 3 дар хона бо таъмири замонавӣ ва анҷомхона, ҳамом, ҳоҷатхона дар ҳолати хуби зиндагӣ қарор доранд. ҳуҷҷатош 100% харида медрои зиндагӣ мекунӣ. фавран фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. агар маълумот бо даркор шуд, марҳамат, ба номерои 2384 ки охираш мебошанд занг занед. ватсап ҳам доранд ҳамин номерода. ва нархи хона дӯстони азиз муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. тамошобинони азиз,
дар навори пештара ҳамин хона буд, лекин мо мутаассифона хато карда дигар номер мондем. Ҳам аз соҳиби хона, ҳам аз шумо узр мепурсем. барои ҳамин айсари навози дар эълон мондагием бо номерҳои туғрӣ. хона дар Чортут ҷойгир аст, ноҳияи Сино, гузаргоҳи Сеюм. айни замон дар Чортут сотихи замин $6000 мебошад. хона 7 сотих заминай, 6 дар хонаи хонаҳош обычняй, об свет доимӣ, дар наздикии мактаби 111 ҷойгир аст. доллархати нархаш $45000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран, рақамҳое ки охираш 6888 мебошанд, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара номаш Қурғонтепа. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумои шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, лекин ремонташ аз миёнарам камтар пасттар мебошад, фикр мекунам. ҷойгир аст дар пеши стадиони Юнест, бозори Нихӣ. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, як этажа, 3 дар хона ва 6 сотих замин дорад. срочна фурӯхта мешавад. аз вокзал то дари хонаи 3 километр мебошад. 3 дар хона 520 ба 320, 420 ба 320 ва 220 ба 320 мебошад масоҳати хонаҳо. баняқҳои давӣ, туалет, аловхона, танур дорад. 30 дарахти пайвандии ҳосилдиҳанда дорад. гул, легустра, люстра ба фикрам соҳибаш гуфтане буд, лекин легустра нафаҳмидам. оби зери заминӣ бо мотор ва ҷӯйбори об. аз ду паҳлӯи хона дарё дар наздикиш мебошад, ҷой барои бунёди манзил. иваз бо хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Бохтар ё Душанбе вариантҳоро пешниҳод кунед, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 222 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, аз бозори Балх хоҳиш кардан, марҳамат. як хонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ шуморо метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳен. 3 хонагаам карда метавонем, лекин мутаассифона баъд хонатон хеле камтар майдатар мебуроянд. ҷойгир аст дар 7-ум ошёнаи бинои навастройка. хона беремон мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар бозори Балх. соҳибаш мегӯяд ки сохтмончии Дилпур, сохтмон дар 13-ум этаж рафта истодааст. сдача Наврӯзида. лекин рости гап, ай рӯи ҳамин суратҳо фикр мекунам дар Наврӯзӣ успед намекунанд. дуто лифт пайдо мешавад дар ҳамин хона. алиш намешавад, кредитам дода намешавад. нархаш 226 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж, дӯстони азиз, ин таги якум ошёнаи бинои навастройка мебошад. майдача хали трезача дорад. ҳозир дар сурати баъди ҳамин сурат трезаша дида метавонед. ина марҳамат. ҷойгир аст дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. ремонташ нав мебошад. нархаш 174 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон тамошобинони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардед. то боздид барори кори шумода. худо нигаҳбон тамоша.